салом бинандаи гиромӣ, имрӯз душанбе 8 октябр аст. Умедворам рӯзи нахустини кории ҳафтаро бо таби хушу болида шурӯъ кардед. ҳаво дар шаҳри Душанбе 9 дараҷа гармӣ дорад, ҳарчанд боридани борон ҳам дар назар аст. ҳавои тирамоҳи Прага абрист, 21 дараҷа гармӣ дорад. инҷо бигзарем ба хабарҳои дигар. шурӯъ мекунем аз хабарҳо. Дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон ки дар бозии ниҳоии мусобиқаи қаҳрамонии Осиё 2018 миёни бозигарони зери 16 сола дар Малайзия аз тими Ҷопон бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуд ва барои аввалин бор бо медали нуқра сарфароз гашт. ин бозӣ шоми якшанбе 7 октябр дар варзишгоҳи миллии Букит Ҷалили шаҳри Куала-Лумпур баргузор шуд. голи ягонаро ҳамлагар Нишикава ба ҳадаф расонд. дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон бо раҳбарии сармураббӣ Зайниддин Раҳимов инчунин соҳиби роҳхат ба мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон гардид ки соли оянда дар Перу баргузор хоҳад шуд. бояд гуфт ки дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё ки соли 2006 дар Сингапур баргузор гардид, барои ҷои севум бар тими Сурия аз рӯи силсилаи пеналти бо ҳисоби 5-4 пирӯз шуда соҳиби медали биринҷӣ гардида буд. хабари дигарамон низ аз олами варзиш аст. рақобати деринтизори Ҳабиб Нурмагомедов бо Конор Макгрегор ки дар Тоҷикистон ҳам бисёриҳо мунтазири он буданд, бо пирӯзии Ҳабиб Нурмагомедов аз Русия ба поён расид. муҳорибаи бидуни қоидаи ду нафар дар шаби 6 октябр дар шаҳри Лас-Вегаси Амрико сурат гирифт. рақиби ҷанҷолии ӯ аз Ирландия Конор Макгрегор ки бо баёнияҳои баҳсбарангезаш ном баровардааст, дар даври чаҳоруми рақобат бо фишори сахт ва нафасгиркунандаи Ҳабиб Нурмагомедов тоб наёвард ва таслим шуд. бо ҳамин варзишгари доғистонӣ унвони қаҳрамони мутлақи ҷаҳон дар муҳорибаи UFC-ро ҳифз кард. баъди пирӯзӣ варзишгари рус дар байни аъзои гурӯҳи ҳарду рақиб ҷанҷолу занозанӣ бархост ва аз ин сабаб мусоҳиба бо ғолиби бозӣ ва маросими супурдани камарбанд дар ҳузури мухлисонро лағв карданд. ҳарду рақиб баъди хотимаи набард толорро тарк карданд. бинобар гузоришҳо Ҳабиб Нурмагомедов барои ин ширкат дар ин мусобиқа $2 миллион ҷоиза мегирад. аммо рафтори Ҳабиб Нурмагомедов баъд аз анҷоми муҳориба, яъне дарафтодани ӯ ба мухлисони Конор аз сӯи мақомоти аёлоти Невадаи Амрико санҷида мешавад. эҳтимол ӯ ҷарима ва ё ҳатто аз ҷоизаи пулӣ маҳрум шавад. ҳамчунон мамнуъулвуруд шудани Ҳабиб ба қаламрави Иёлоти Муттаҳидаи Амрико низ аз эҳтимол дур нест. дар Тоҷикистон набарди ду тарафро ҷавонон гурӯҳ дар толорҳои варзиши букмейкерӣ ва ё тарабхонаву клубҳо тамошо мекарданд. қабл аз ин бозӣ масъулони марказҳои букмекерӣ дар шаҳри Душанбе гуфта буданд, таваҷҷӯҳ ба ин бозӣ хеле зиёд аст ва онҳое ки шартгузорӣ мекунанд аз 10 сомонӣ то 30 000 сомонии худро аллакай ба пирӯзии ин ва ё он варзишгар гузоштанд. бинандаи арҷманд, бигзарем ба хабари дигар. Рам Нат Ковинд, раиси ҷумҳурии Ҳиндустон, рӯзи 7 октябр бо сафари 3 рӯзаи давлатӣ вориди шаҳри Душанбе шуд. дар фурудгоҳи пойтахт ӯро Маҳмад Тоир Зокирзода, муовини нахуствазир ва дигар мақомоти баландпояи Тоҷикистон пешвоз гирифтанд. бинобар иттилои вазорати умури хориҷаи Тоҷикистон, Рам Нат Ковинд дар ҷараёни сафар бо раҳбарони кишвар мулоқот мекунад. раиси ҷумҳур дар Ҳинд салоҳияти зиёд надорад ва як мақоми ташрифотист. мақоми асосӣ дар он кишвар аз они нахуствазир аст. ҳинд солҳои ахир дар тақвияти артиши Тоҷикистон ва мусаллаҳ кардани он кӯмак мерасонад. фурудгоҳи низомии айнӣ дар канори Душанберо маҳз Ҳинд бо харҷи бештар аз $70 миллион таъмиру навсозӣ кардааст. ва инҷо рӯ орем ба хабари дигар. мақомоти Арабистони Саудӣ мегӯянд, Тоҷикистон баъди Ямани ҷангзада дуввумин кишвари бузурги кӯмакгиранда аз созмони хайриявии Шоҳи Саудӣ аст. Абдулло Ал-Робия, раиси маркази имдод ва кӯмакҳои башарии Шоҳ Салмон гуфт, ҳафтаи гузашта дар шаҳри Душанбе